ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳама кас аз шумо хуб ҳастед. Ҳоло ман тасмим гирифтам ки ба шумо якчанд мавзӯъҳои муҳим дар бораи муҳоҷират, қонунҳои нав, баъзе мушкилотҳои нав ва баъзе роҳҳои осон дар муҳоҷират барои шумо пешниҳод кунам. навро то ба охир тамошо кунед. Дар охир ба шумо як ду роҳҳои хуб, як ду роҳҳои осон, як ду хабарҳои хуш ҳам мегӯям. ва ҳоло бошад бо сабаби чанд рӯз 21 рӯз қариб дар Хитой будем, пас аз он чанд рӯз дар Малайзия будем ва дар Тоҷикистон як чанд рӯз пеш мо тренинги калон доштем, 600 нафар омадагӣ буд. Гаранги ҳамин корҳо будем ва якчанд қонунҳое ки барои муҳоҷирин шабу рӯзо ба имзо расид, натавонистем комментире бикунем, натавонистем ки хуб ба шумо фаҳмонем. касе ки маро мешиносад бисёр хуб, ҳар нафаре ки намешиносад, ман Ҳабибулло Қурбонов ҳастам, мин созандаи шабакаи Голос Мигранта. Аз 2016 бо муҳоҷиро ҳастем ва ҳамчунин 2 соли охир мешавад ки основатели Академияи Алабункили мо дар он ҷо бисёри муҳоҷиронро аз кори сиёҳу вазнин мебарорем ба соҳибкорӣ ва ҳамчунин бисёр соҳибкоронро барои осон гардидани корҳояшон кӯмак мекунем. Яъне ки бо e-commerce, интернет торговля, Wildberries, Озону, Авито, ҳамин чизҳо. вақтҳои охир ки бо шумо кам ҳастам, бо сабаби камтар направлениҳоямонам дигар шуд, вале ман ҳамеша бо шумо мемонам. ҳар хабару қонунҳое ки ҳаст ба шумо гап мезанам. дӯстони азиз, ҳар моҳи декабр ман як хабари хушро ба муҳоҷирон мерасонам. яъне ки як хабари хуш нест, ин як балое ки дар оянда бояд ба сари шумо биёяд, як камтар ҳамонро абход кардан. яъне чӣ гуна? ҳамаи шумо медонед ки ҳар моҳи декабр дар Россия аллакай бисёри округҳо, бисёри шаҳрҳо нархи патентро барои соли оянда қимат карданашро эълон мекунанд ва ин сол ҳам нархи патент дар тамоми шаҳрҳои Россия қимат мешавад. Масалан, дар Москва ва Московский област ки имрӯз шумо 7500 рублеи месупоред, аз январ мешавад 8900 рублеи. ин албатта ки нормальни пул аст. 1400 рублей фарқ мекунад. ва он чизе ки ман ба шумо мегӯям хубӣ чи аст? Яъне ҳар сол аз соли 2016 то инҷониб ҳамин патент қимат шуда омада истодааст ва ман ҳар сол ба муҳоҷирон мегӯям ки агар шумо период 2-3-4 моҳа ба нархи ҳамин сола пули патентро супоред, ҳар сари моҳ чандсумие бурд мекунед ки ин барои бисёриҳо лозим аст, барои бисёриҳо мехоҳанд ки ҳамин хеле эконом кунанд. баъзеҳо бовар намекунанд, мегӯянд ки ин сафсата аст ва бисёриҳо ҳамин корро мекунанд ва дар ҳақиқат мегӯянд ки акай Ҳабибулло ҳазор раҳмат, чунки ман худам солҳои пеш бо патент кор мекардам ва ҳар моҳи декабр 6-7 моҳ период месупоридаму пулҳои худро эконом мекардам. ва дӯстони азиз, шумо ҳам метавонед ки то 27-28 моҳи декабр бо ҳамин нархҳои ҳозираатон фарқ надорад шумо дар кадом областе ки бошед, нархи патенти шумо чанд сум ки бошад. Дигар областҳоро кӯха намедонам чанд сум аст, вале Москва, Московский област 7500 рублей аст. ҳамин пули ҳамин сола қатӣ шумо метавонед ки 4-5 моҳ, 6 моҳ, чанд моҳе ки хоҳед период супоред. хуб дӯстони азиз, ва аз соли ва то ҳамон моҳе ки шумо супордагӣ ҳастед 8900 рублеи ба шумо дахл надорад. агар шумо 3 моҳа супордед, моҳи январ, феврал, мартро супордед, аз моҳи апрел баъд шумо 8900 месупоред. барои ҳамин дӯстони азиз, агар ба шумо 1400 рублей эконом кардан муҳим бошад, метавонед ки ҳамин имкониятро истифода баред. як ду рӯз пас худо хоҳад спискаи ҳамаи шаҳрҳоро ман ба шумо пешниҳод мекунам. барои ҳамин тавсия метиҳам ки дар инстаграми ман бошед. дар он ҷо ман бисёртар чизҳоро ба шумо тавсия метиҳам, сторис мекунам, ҳар хабарҳо, навосие ки мебирояд тез-тез дар он ҷо гап мезанам. ҳоло якчанд шаҳрҳо аст дар ин ҷо ба шумо мехонам ки нархҳои патенташон дар соли 2025 чандсумӣ мешавад. дӯстони азиз, Челикота, Москва, Московский област 8900 рублей мешавад. Ханты-Мансийск, автономный округ мешавад 11097 рублей, 11100 рублей гӯем, пули хеле калон аст барои муҳоҷир. Красноярский край мешавад 10237 рублей. ин ҳам пули кам нест барои мардуми Красноярск. ва Тульская область 8300 рублей буд, акнун мешавад 11000 рублей. 8300 рублей, 11000 рублей баланд мешавад. ва Тверская область, ин чанд сол аст ки яке аз лидерҳо аст миёни патентҳои қимат дар Россия. Тверская област нархаш қимат буд аз замон аввал ва имсол бо тамоман гуфти бачаҳои оддӣ ки тамоман гузаронд 14973 рублей. биё 15000 рублей гуфтан мегирем. 15000 рублей фақат пули патент, пули хоб беҳисоб, пули хӯрдан беҳисоб, хона равон кардан як тараф, либосу анҷому связу интернету ҳамаи ин кадом пулро муҳоҷири бечора дигар ҷамъ карда ба ягон орзуаш расад, гӯем ба ягон мақсадҳои дигараш расад. фақат барои зинда мондан дар Тверская област бачаҳо бо патент кор мекунанд. дигар областҳо ҳам аст қимат кардагӣ. як ду рӯз пас ман ба шумо ҳамашро пешниҳод мекунам. вале боз як хабари нохуби дигар ки ман ба наздикӣ дар интернет хондам. рӯзи 19 декабр қонуни нав қабул шуд ки дигар фарзандҳои муҳоҷиронро намегиранд ба мактабҳои миёна. аз ду этап мегузаранд, баъд мегиранд. яъне ки якум этап ин аст ки бояд волидайнашон пурра қонунӣ бошанд.
қонунӣ будан чӣ маъно дорад? Шумо бояд патент доштагӣ бошед, шумо бояд уведомление дошта бошед, шумо бояд официально кор кунед. Чӣ хеле ки медонед, агар шумо патент гиреду дар давоми 2 моҳ дар ягон ҷо официально кор надароед, патенти шумо мешавад аннулировать. Ва кор дар омадед сразу гуфтем русҳо, агар шумо уведомление пешниҳод намекунед дар ҳамон ҷое ки регистратсияи шумо аст, дар ҳамон ОМВД, патенти шумо аннулировать мешавад. ин ҳамаи ҳаминҳоро бояд шумо худтон аввал гузаред, регистратсиятон қонунӣ бошад, баъд фарзанди шумо аз як этап гузашт. Этапи дуюмаш, фарзанди шумо бояд забони русиро хуб донад, хуб гап занад. Агар гап намезанад, ӯро дар мактабҳои русӣ дигар намегиранд. Қонун баромад рӯзи 19 декабр, имрӯз 22 декабр. инқадар мушкилиҳо, инқадар даводавҳо, инқадар чизҳо муҳоҷирро сахт асабӣ мекунад, монда мекунад, одам рӯҳан афтода мешавад. ва дӯстони азиз, Володин рӯзи 19 декабр дар як ҷаласаашон, дар вохӯрияшон ба Владимир Путин гуфт ки ташаккури зиёд ба шумо ки бо дастгирии шумо, бо иҷозаи шумо, бо тарафдор будани шумо мо тавонистем ки дар соли 2024 14 қонун барои муҳоҷирон имзо кунем. яъне 14 қонун, ягонтаи ин барои осонии кори шумо нест. ҳар яктаи талаботи нав, даводави нав, ира бар, ира ги биёр, ҳамин чизо 14 та имзо кардан. боз ҳам мушкилтар шуд. ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? ин ҳама сабаб мешавад ки шумори муҳоҷироне ки ба ҳамин талаботҳо саривақт даводав карда наметавонанд, нелегал мешаванд ва билохира ё худашон меоянд Тоҷикистон, ё ин ки онҳоро депорт мекунанд. ин шумораашон каме зиёдтар мешавад. беҳтарин мешуд ки дар Русия ҳам ягон мактабҳои тоҷикиро иҷозат медоданд ки фарзандони мо, фарзандони соҳибкорон, фарзандони бисёр нафарҳое ҳастанд ки дар мақомотҳои давлатӣ кор мекунанд дар Россия, ба оилаҳошон дар он ҷо ҳастанд, онҳо метавонистанд ки дар он ҷо фарҳанги моро хонанд, ниёгонро хонанд, бисёр алифбои тоҷикиро донанд. мутаассифона бисёр нафарҳое ки дар мактабҳои Русия таҳсил мекунанд, кӯдакон аз синфи 2, 3, 5, 10 тамом мешавад, онҳо дигар умуман ягон чиз намедонанд аз тоҷикӣ. ягон шеъри тоҷикӣ хонӣ, агар бо забони тоҷикӣ китоб пеш дамемонӣ, агар китобро нигоҳ мекунад, гӯё французӣ нависагӣ бошад. умуман ҳамаи ҳамон муқаддасоте ки ҳаст, ҳар як нафаре ки шири модар хӯрдагӣ аст, шири тоҷикӣ хӯрдагӣ аст, калон шудагӣ аст, бояд Русия ҳам ки рафт дар он ҷо ақаллан ягон марказ бошад ки мо тоҷикон дар он ҷо мактаби худро дошта бошем. чӣ хеле ки русҳо дар ин ҷо озоданд, мактабҳои русӣ мехонанд, кӯдакошон забони русиро фаромӯш намекунанд, таърихшона, адабиётшона фаромӯш намекунанд. ҳамин чиз агар ба мо ҳам иҷозат мешуд дар Русия, олам гулистон мешуд, тамоман зур мешуд. мо хуб забони русиро мехондем ҳамчун государственный язык ва мехондем ҳамчун дар оҷа таҷикский язык гуфта мехондем, литература, таҷикская литература гуфта мехондем, история тоҷикоро мехондем дар онҷо мо ҳам. лекин мутаассифона мактабҳои русӣ ин чизро вообще дарс наметиҳанд ва писарони мо, духтарони мо ин чизро ҳамаашро куллан фаромӯш мекунанд. ин як бало. балои дуюм ин аст ки бачаҳо бо сабаби саривақт успеҳ накардани ҳамин қонунҳоро иҷро кардан депорт мешаванд, нелегал мешаванд. шумо агар хоҳед ки медонед ки мо қариб як 3 сол аст ки бо муҳоҷирон кор мекунем, аз корҳои вазнин сиёҳ бароварда ба тиҷорат равона мекунем ки дигар ин муҳоҷир ҳар моҳ 80 000 рублей кор намекунад, 800 000 рублей кор мекунад, 500 000 рублей кор мекунад. ин як беҳтарин амале ҳаст, як беҳтарин як нақшаи мо аст ки шукри худо бо сари баланд мо аминро анҷом дода истодаем ва мо Wildberries-ро, Озонро тавонистем ки дар тӯли ҳамин 2 сол дарсҳояшро гузарем ба зиёда аз 30 000 тоҷик ки дар дарсҳояшро мо баъзеҳояшро бепул мондагӣ будем. дар телеграм-канали Академия Алабун ҳамонҷо маълум аст, просмотр гирифтагӣ аст аз 30 000 зиёд бачаҳо даромада дарсҳои моро якта тамошо карда, бисёриҳо мағозаҳои худро кушоданду кор карданд. вале тоҷикҳо ҳамаашон хоҳиши бизнесмен шудан доранд, ҳамаашон мехоҳанд ки ба ҷои 100 000 рублей, 500 000 рублей кор кунанд. вале мутаассифона дар Русия талабот аст ки бояд шумо ИП кушоед, индивидуальный предприниматель, яъне ва барои ин шумо бояд ҳуҷҷати русӣ доштагӣ бошед, ё шаҳрвандии Русия, ё ин ки вид на жительство, ё ин ки РВП. баъд шумо метавонед ки ИП кушоед ва Wildberries-у Озон ҳамин чизро талаб мекунад. ба ҳамаи шумо хабари хуш дорам ки авито ки то ҳоло мо ҳамчун як доска объявление мешинохтем ҷои эълонҳо, ҳоло бошад аллакай маркетплейс шуд ва дар гумон аст ки баробари Озон ҳам шавад, яъне ки дайро кунад солҳои оянда ҳатто Wildberries-ро. дар он ҷо ҳам акнун шумо тамоми молу маҳсулотҳоро метавонед фурӯшед ва на танҳо он ҷо ҷои мошин фурӯшиву ҷои хона арендагирӣ аст. авито баъзеҳо ҳамин хел мешиносанд. он ҷо акнун ҷои ҳамаи чизҳо аст, монанди Wildberries ва монанди Озон, хӯрданӣ, пӯшиданӣ, тамоми чиз он ҷо мешавад фурӯхта ва аз ҳама зуриаш ҳамин аст ки шумо бо паспорти тоҷикии худатон метавонед он ҷо регистратсия кунед, дароед кор кунед. чӣ хел кардан дар кор, дар он ҷо кор дуруст ҳама чиз заполнят кардан, дуруст регистратсия кардан, дуруст ҳамон алгоритмҳояшро фаҳмида истифода бурдан. мо специалистҳои бақувват, экспертҳои бақувватро гирди худ ҷамъоварӣ кардагӣ ҳастем.
беҳтарин эксперти авито аст, беҳтарин эксперти вайлберису озону, беҳтарин программист разработчик дар компанияи мо аст, бухгалтер ҳаст, менеҷерҳо ҳастанд, кураторҳо ҳастанд. Дар умум мо 24 нафар дар гирди худ тавонистем ҷамъ кунем одамое ки беҳтарин дар соҳаи худашон ҳастанд, ки шуморо метавонанд ки ҳамин хел маълумотро майда карда дар мағзи шумо ҷо кунанд, ки чӣ хеле ки шумо аз наврҳои пешинаи мо дидагӣ ҳастед, мо ҳатто мӯйсафедҳоро тавонистем ёд бидиҳем. Мӯйсафедҳое ҳастанд, ки ҳоло пулҳои хуб кор мекунанд. Ин ҳама гап барои чи аст? Агар шумо метарсед ки мабодои депорт мешавед, ба Тоҷикистон меоеду дигар рафта наметавонед, чӣ хеле мебинед, ҳар рӯз аз рейсҳо 5 нафарию 10 нафариро бармегардонанд. айни ҳол шумо ки дар Русия ҳастед, авиторо кушоед, дӯстои азиз, авиторо кушоед, дарсҳояшро гузаред ва тавонед ки мисли дигар шогирдҳои мо пулҳои хуб кор кунед, пулҳои нормально кор кунед, дӯстои азиз. Ва боз як хубии дигар ин аст, ки мо дар тӯли 21 рӯзи дар Хитой будагиамон гаштем, чандин шаҳрҳо паридем, ба поезд рафтем, ба самолёт рафтем, инҷа унҷа гаштем, фақат мо обув кофтем, яъне ки пояфзоли мардона, детски, кӯдакона ва занона. ҳам қиматаш, ҳам арзонаш, ҳамаи намудашро кофтем, контактҳоро гирифтем, бо онҳо аллакай мо ҳамин шабу рӯзо рақобат дорем, алоқа дорем ва якчанд партияҳои калон ҳам бо каргоҳҳо равон кардем. Айни ҳол мо дорем ҳамин гуна борҳои пояфзол ҳам дар Душанбе, ҳам дар Москав. Мо ба мағозаҳо тақсим мекунем бо нархҳои арзон. Мо ба нафарҳое ки дар авито намоида новичок ҳастанд, марҳамат телеграми мо дароед, дар он ҷо бубинед ба чашми худатон нархҳои борҳоро ва дароед аз дигар ҷойҳо бубинед. бо боварии комил мегӯям, ки аз аптавикҳое ки дар бозорҳои Люблинову Садовод ҳастанд, нархҳои мо аз онҳо дида арзонтар аст. Худатон онҳое ки дар ҳамон бозорҳо ҳастед, ҳамин моделро дар телеграм дидед, бинеду рафта ҳаминро аз дилхоҳ аптавик пурсед. Нархҳои мо замину осмон фарқ мекунад. Барои ҳамин пешниҳод мекунам нафарҳое ки пулатон кам аст, авиторо хондед, ёд гирифтед, марҳамат бо мо ҳамкорӣ кунед. Баракат меёбем ҳар ҷоя ҳамаамон, худо хоҳад. Чунки мо бо касе кор кардагӣ ҳастем, то охирон нуқта ёд додагӣ ҳастем, чизе пурсидагӣ аст, кӯмак кардагӣ ҳастем, ҳатто бор пешниҳод кардагӣ ҳастем, то ҷое ки зӯрамон мерасад. Барои ҳамин шумо ё новичок ҳастед, ё ин ки профессионал мағозаҳои калон доред дар Москав ва Тоҷикистон пояфзол мефурӯшед, марҳамат телеграм канали пояфзоли мо дар омада, аз он ҷо харидорӣ кунед. дӯстони азиз, хостам ки видео ҳаматарафа полезни бошад, ҳам ба шумо баъзе қонунҳоро гап занам ва тиҷоратҳое ки мо мекунему фақат барои мо не, барои бачаҳо ҳам фоидааш ҳаст, инро ҳам хостам ба шумо пешниҳод кунам. Ташаккур зиёд ба диққати ҳамаатон. умедвор ҳастам ки наворо ба дигаратон поделиться мекунед. Обуна шудагӣ набошед, обуна шавед ва ман тасмим мегирам ки дар соли 2025 бо шумо активни бошам. ҳамаи қарорҳо, қонунҳо, навигариҳо, бизнес, пешравиҳо, онлайн коммерсия, ҳамаи чизро барои шумо сайри вақт видео карда коре кунам, ки мо ҳамакаса пеш равем. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. нағз монед.